Салом алейкум. Имрӯз мана 13 сентябр 20 сол рибалка омадем моҳидорӣ пеши самолёт мости Чумчуқ. умедвор набудем ки моҳӣ меқапем, лекин ба вақте мо башид ки як карп оили карпо ҷанда ягела будааст. аз сабаби мумкин об паст бошад, мана худи оба дидостум, уровини оба ганда сахт паст. ҳамон ба ин саём якум дуюмаш ба гуфтем контент намегирем, неки саёмаш ба натонистем ки тоқат карда биё контент мегирифтем, барое ки любителои моҳидоро бисёранд ку бинобар ҳамин як контентча барое ки хушҳолии рибако ҳай майда бошудам ки моҳӣ ку мегӯем ку нонам нон, лекин норезаам нон аст. хай давомаша мебинем чандта бо мефурӯ меувол бурафта равон фуромад бахташ пас хай чи мова бонас фурондан гирад махе чӣ машина буд чиш зо чо накадам ҳозир ба кун 5 та шуд дальше бо мебинем, дальше меньше больше, короче. Дайло нас, мейхом мөл, опас, офтоб балан, ҳаво гарм. мана инҷа худаш дидостон ки об сахт хоромадаги шогирд унҷа истодиям зорин қафан ҳозир як разведкача эсвсоҳо як бинем чи аболо ҷоҳои ямачая бинем течениёш сахт набошад мебинем сесикин зона калонка да кампе мекардем. рӯзи якшанбе гуфтанча рӯзи оддиқ мо ҳамчун рибалка гуфта омаде, лекин аслан задача дамгирӣ як мияҳоя ором кардан ғалағоли ҳаррӯза лекин кайҳо эси омодагӣ набудем. хай мо аслан фақат барои шабсонба мебинем, лекин хеле ки мезон торик ба контент видео гирифтан гарре нест, ин ҳам бефоида. тип торик мефурод, на меҳиқи дигитал медонтону на одиқи дигитална. газидме карп газидме мани шиштемаш медонед ми чо каза шумо ёзе уголи гарм кар модидако рафтем. ҳозир ман шумо якта чиза нишон медиҳам, якта чиза кини я бомонид иҳо бина короче 6 дахта ин меҳои овардем, ин таҳоруча мондагӣ карпоя хай белогласки зинданамон. ҳамин комментарӣ навистон ки ё ҳамина саттим беҳтарми ё ин ки ҳазм кунем. ҳатман мениҳотону комментарӣ навистон, аз комментарии шумо ҳаётиҳо вобаста аст. дидем ки комментарӣ бисёр шуд, ба тарафи худи моҳиҳо сард медиҳем видео гифта
ҳар як комментариҳо якта моҳӣ халос мекунад. бинобарин интихоб дар дасти шумост. агар ки видео махсус шуд, подписка, лайк аз хотир набурад.